бархе аз рӯҳониёни тоҷик гузориши нави вазорати умури хориҷии амрико оид ба озодиҳои мазҳабиро ки дар он тоҷикистон ба феҳристи кишварҳои махсусан нигаронкунанда ворид карда шудааст носаҳеҳ унвон мекунанд. алҳамдулиллоҳ ҳозир тамоми масҷидҳо мере пур аз одам, ҷавонҳо ҳамаш ба пойтаврад, масҷидҳо бо ҷавон мамлӯъ, ҳеҷ ҷои шикоят нест. дар гузориш омадааст ки мухолифати ҳукумат ба пӯшиши исломии занон ва манъи ибодати ҷавонони то 18 сола дар масоҷид намунаи аз он маҳдудиятҳо аст. шарте ки масҷид дар вихи ҳар хона як масҷид бошад. ба қавли рӯҳониён ворид кардани тартибу низом ва ҷилавгирӣ аз аҳдофи хилофкоронаи гурӯҳҳои тунгаро ба маънии маҳдуд кардани озодиҳои мазҳабӣ ва ибодат дар тоҷикистон нест. لأزيدنكم أيضا زیادتر میتم شمارم ولئن كفرتم إن عذابی لشدید. اگر به شرط کفران کنین شکر به جا نیارین از عذاب افغانستان هم ما و شما را بدتر میکنه خدای تعالی. мақомоти тоҷик ҳамеша таъкид мекунанд ки аз афзоиши ақоиди мазҳабии ифротӣ нигаронанд ва талошҳои онҳо барои таҳти назорат даровардани фаъолиятҳои мазҳабӣ бо ҳадафи ҷилавгирӣ аз бесуботии ҷомеа анҷом мешавад. ман фикр мекунам ки онҳо масҷидро ба як қувваи мусаллаҳ гардонида ҳастанд. таҳлилгарони масоили мазҳабӣ бар инанд ки феълан диндорон ҳатто рӯҳониёни маъруфи кишвар бо сабабҳои мухталиф ба вуҷуди маҳдудиятҳои мазҳабӣ дар тоҷикистон вокуниш нишон намедиҳанд. ба қавли онҳо хомӯшии мақомоти тоҷик ба гузориши вазорати хориҷаи амрико ба маънии сукут аломати розигист. фақат як нафарашон гуфтанд ки шуфоҳатан ва инро масалан назари расмӣ ва муҳимро шумурдан мумкин нест. бори аввал нест ки мақомоти амрико аз маҳдудиятҳои мазҳабӣ дар тоҷикистон интиқод мекунанд. дар тирамоҳи соли гузашта департаменти давлатии амрико изҳор дошта буд ки дар тоҷикистон кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ нозири тамоми ҳаёти мазҳабии мардум аст ва шӯрои уламои маркази исломӣ танҳо ниҳоди содиркунандаи фатво дар кишвар боқӣ мемонад. бо ин ки қонунҳои тоҷикистон динро аз давлат ҷудо медонанд, фаъолияти ҳизби сиёсии динӣ дар ин кишвар манъ шудааст.